гилдахаракои хушрум чихеле ки хитон дидестен ина хелаш тема дар бораи корум гап назадесам бовар кунед барои ки сёмкам ҳамқа бисёр буд ки вақтам наёфтам ки корман пеш барам. барои ҳамин мехоҳем ки дар соли 2025 дар муддати 6 моҳ ё ки 1 сол максимум заистаи хели шумо миллионер бишен. пас бо диққат суханҳои маро гӯш кунед. агар фабелик дурӯға мебуд намқаша хулосара бурорем ҷаҳонӣ намешид тӯли 26 сол зиёда на аллакай 27-28 сол шид кору фаъолият намекард маҳсулоташ ҳамаш ҳалол сертификат қатъӣ қариб 99% занҳои тоҷики мо кор мекунанд занҳои дигар миллат ҳам кор мекунанд барои ҳамин хушрӯ фикр кунен кори маҷбурӣ нестай вақте ки регистрация шудем баъд мегӯем кошки апа барвақттар мо дар ин кор обуна мешидем. барои ҳамин гилдахаракои хушрӯи ма фарқ надорад шумо дар кадом давлат қарор доред синни солатон ай 14 то 100 сола беҳтарин наставник ман номерои телефони ватсапша мемонам бигӯем ки мо мехоҳем ки регистрация бишем ай номи апаи софибону бепул регистрация мешавед иншалло шуморо то қуллаҳои баланда то директори шавира бурда мерасонад. дуруд азизон, мехостам бори дигар миннатдории худро ба мухлисонам баён кунам чунки дар давоми як ҳафта 700,000 тамошобин гирифт клипи нави ман. аз ҳамаи шумо миннатдорам ва касоне ки то ҳол тамошо накарден марҳамат силкаша дар инҷо мегузорам дар омада тамошо кунед. ҳамаи шуморо дӯст дорам. мара меган ки муҳаннат қати чиба гап намезани ина муҳаннат худаш қати мо гап намезанам чӣ корш кунем ягон чӣ гап за гап намезани чӣ ба ту чӣ ба айтани гап мезани муҳаннат ягон чӣ намегӯй бумбурум дай изокаш номи худат чия андрей не андрей то уба чӣ не андрей май чӣ вақт ягани зиб зарди чира персик не ха апельсинчик не ай чӣ хаймали шумо чиен одами ба ақланам хеле гап мезанам ина охи ина шумо чиен ки одам не банан гуфтику одама банан